Ассалому алейкум ба ҳама халқ ва ҳама бачаҳои далнабой ки қарор дорем дар секрети тракстоп Дункер. Қарор дорад дар қариби Калайс, тақрибан 25 километр то Калайса. Бози ишон мекунам шароит вайфай ҷо бисёр қариб тақрибан 500 карда ҷо ҳаст. ҷои обгирӣ берем шароитҳои барои машқ кардан ишон метавонем. зал дорад. айҷа ҳамаи ҷоро худ шурӯъ мебинӣ. калониш хеле калонак чизаш боша ҷои платёчкаш ба ДКВ бокс мешавад платит карда ва ҳамаи намуд картҳо мешавад платит карда. инҷа боша дар омадани залаш меҷиқи ҳуй мешавад. айни замон кор накардес. ҷои либосмониёш, шароити машқ кардан. агар ягон одаме бихоҳад варзишгар боша, фақат ман не, ягон одаме ки бихоҳад варзиша дӯст бидора, ина марҳамат. дувер Дункер пеш аз 30 километр тақрибан ай Калайс қарор дора, ай тракстопи Калайс. худо хоҳад дар видео координата мемонем, рафиқам координатоша мемона. мақсади чиста барои одамои далнабойчи ки Европа, Англия мегарданд, барои ҳамоай. ва гуфтанием ки биен барои хитон, барои 24 соата месен, 45 соата месен. мақсад тамоми шароита дора. беплай вайфайлаш интернет ройгонай, ягон сумакӣ нест. ман ин названи ҳаму чиз парковка. боқӣ дар амони худо нигаҳбон. тамоми шароит чӣ хеле ки мехоҳӣ машқ кунӣ, ҳамон хел дорад шароиша. амони худо.